Asalım. Şumarı mümkün zeydi. Bana? Maliş. Oz. Бато чӣ дар кор? Зеби, ман ин гулҳоро барои ту овардам. Ба ман? барои чӣ ба ман неву ба ман? Барои он ки гулҳоро ба шахси дӯста медиҳанд. ту маро чун модар ё чун апа дӯст медорӣ? гуфта наметавонам. барои чӣ? худат медонӣ. ман чизро намедонам. барои он ки дӯст медорам туро. ту ҳоло кӯтак ҳастӣ. даҳанат бӯи шир мекунад. ту ишқро чӣ медонӣ? хато мекунӣ зеби. ман ишқро бисёр чиз мефаҳмам. олориша барояд баъд гап мезанем. фаҳмидӣ? عاشق شده است.